Ассалому алайкум, Боби Қанд, Боби ҷон. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Эй мардум, мана киштай содиян, ту мустафеда фан кардӣ, наовардӣ, мӯи сар бичаспонӣ, намедонам чӣ кор чӣ шу бугум. Э, ту бугӯ ки ҳамун бобо оли паспортча напартофтай. Шумо чӣ мара ихабар мекунед? Ман камтар проблемаи хоҷагия, проблемаи корубора, паспорт ҳами видео мекунам, паспорт ма тада мепартом ки инама тайёр. Ман мерам. Ай тарафи ман, ай тарафи ман минус. Ай тарафи ман минус нест охи? Не, ягон чи нест. Ту чанд бор ши мегӯй бобо паспорта парто, бобо паспорт парто. Ман хай ягон яду проблемаи семейния. Ҳамиёро ҳал кунам, абаша ман бобо ҳастам. Ман медонӣ чӣ қадар кругум калона охи. Ҳар як нувасава, ҳавасава, ҳар як нверава, авераву, чвераву ҳасте ки охи ҳама ё проблема доранд. Ман мерам, гуфтум мерам, тамом, человек слова. Бобоҷон, ту охи ина ман гап задам ку, ягон ягон ай тарафи ту минус шудагӣ нест. Чанд бор шид мегӯй ки парто паспорта. О, бачаҳо газава доранд, там бобия фан карди да эфир, та чуа намеёриш мӯш бичаспонӣ. Э, бо мардум сабр кунем, мегум, ҳамн бобия ман гуфтам, хай баъзе корош тиёр куна, корои тирамо ҳастанд, халос куна, ҷамъгир куна, меомадааст. Гу бобоҷон тиёр кун, правильно? Правильно, правильно, ман мебиём, ман мебиём, ҳеҷ гап не. Мана WhatsApp да буромада гап задаистан, кай мебиёй, чӣ хел мекунӣ, вай мекунӣ. О мегум, хай аки камтарак сабр кунем. Ман халастияк бошум, ман мисол як ҷоа бошум, ду ҷо, ду ҷоа, се ҷоа, чор ҷоаем охи. Вай мисол ҳама ё разрешение гирифтан дар кор, иҷозат гирифтан дар кор, дилошона ёфта бар рафтан дар кор. Э, вой. Шуморо ранг меазан доред? Ҳамин рӯша, ҳамин хел кунам, мӯи сар ҳамин та кунам, ба мегум бобоҷон тамом корот панҷ. Мегум, турам ранги ман язан дорӣ? О, я тай ҳами бо чхелеки ҳам хеле там хеле айда. То иҷозат метиҳанд туғри? О, то иҷозат метиҳанд, то ҳама кору боро мебинад ки хела вақт меравад. Не, иншолло мерем, меремо, ма хеле ягон гапи вай нест. Ака ман то рӯзи якшанбе дар шаҳри Санкт Петербургам, бобӣ, касеш биём ҷа мегирам, мечаспонам, ёрдамаш менам, арзунаш менам. Рӯзи душанбе парвоз дорам тарафи иншаллоҳ Екатеринбург. Аки шояд хита дар Екатеринбург қабул кунем. Дар уҷа алҳамдулиллоҳ открыто дорем, ҳам хеле клиника бо мекушоем, кушоида истодем дурустараш. Ҳозир ҳама ҳаму косметический ремонтча кардаистем, иншааллоҳ. Уҷа мегзарем, ба ҳам хотир шояд ба уҷара бипаре биёед. Ну, барои чи ҷоз мардуми фарқ надорад. Ҳозир мардум гуфтаистанд, причём тут Екатеринбург, чтобы вы написали Екатеринбург. Ман гуфтаистам, бачаҳо, касе дар шаҳри Екатеринбург масъалаи мӯи сар гав мезад, ина иншааллоҳ рӯзҳои наздик, дурусттараш плюс-минус то якум ё шашумора открыто мешавад. Открыто иншааллоҳ официально оғоз мед, ба дили пур метавонед Екатеринбург биёед, бародаро. Аллоҳ баракатон диҳад. Ба ҳам хотир ин масъаларо фикр накунед. Бобоҷон, ман барои ки раҳ даям, камтар бо кору борай, кунам, биро ма. Зинда бошӣ, худо нигаҳбон бошад. Буд ки буро боби мардум буд ки минус ай хидмат хай коро тирамо ҷамъгир кунам, ба бирам мега ки ту фан кари мустафеда э бач. Не, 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 хеле гап нест. Хеле гап. А бача оли мо кору бора нав сар кардем. خب Алло. Бахшиш боби часпид аз мо. Тамом боби аз паси корот ша. Шид, худо нигаҳбон шава, хоб ала. Хуб бобиҷон, хуб, хуб.